Ана ҳамин хел дӯстон. Бего ҳамроҳи хонум Осия оед, мунтазирем. Чӣ ба? Ба хостгории духтарам оед. Намеоем. Шарт ҳамин буд ку. Бозиро бой додӣ охир. Ту ҳилагарӣ кардӣ, зарика инай хеле партофтӣ. Ман дар ҳаётам мисли ту бузи якравро надидаам то ҳол. Чӣ хел одами калағафс ҳастӣ? Не, ту чӣ хел одами бефаҳм ҳастӣ, а? Қарз кадеста аст, а? Духтарта хостгорӣ намерам гуфтам, дига даҳана дар гап омад гуфтан нагирӣ, а? Ба кӣ гуфта истодаӣ ту? Тира гуфта. Не, не, санам ва ҳиҷриро худам хонадор мекунам. Туро гӯшам намекунам. Не. Чӣ хонадор мекунӣ? Агар мо хостгорӣ нарем, зани тира чӣ қабул мекунад, а? Агар лозим шавад аз чаман ҷудо мешаваму онҳоро хонадор мекунам, фаҳмидӣ? Ана инро якравӣ мегӯянд. Талоқ мекунам. Қодир? Воҳ, хонум Чаман. Занакҷон? Ту киро талоқ мекунӣ, а? Ки мешавад магар, занакҷон? Ин одами якрав гуфт ки ба хостгории санам намеоем. Туро ҳам пештар овард. Гуфт ки агар мо наоем, зани ту ба ин ҳам иҷозат намедиҳад. Бале, дуруст мегӯяд. Агар омада духтарамонро хостгорӣ накунанд, санамро намедиҳам. Гап як аст. Агар тони ҷудо ша. Вале модарҷон, охир ту ҳам аз ин якравия даст бикаш, бас аст охир. Модарҷон, ин гапҳоятонро як бор дигар хелгӯед намешавад? Писарам, ман ба ту чанд бор гӯям ки маро модарҷон нагӯ, а? Аммо модарҷон, шумо маро писарам мегӯед ку? Ҳиҷрӣ? Ту изана бо модарҷон мегӯя? Шири додагӣ ма намебахшимад. Очаҷон, шумо хато фаҳмидед. Вай модарам аст, шумо очам ҳастед. Э, дигар дар пеши ма гап назан. Вале модарҷон, шумо ҳиҷриро нодуруст фаҳмидед. Мисли фикр кардаатон нест. Санам, охир ту чаро ин занро модарҷон мегӯӣ, духтарам? Аммо модарҷон, беҳуда бисёр ҳавас нахӯ, Чаман. Мо ҳеҷ вақт духтари тура хостгорӣ намекунем. Ту ҳам бачаи моро ҳеҷ вақт гирифта наметонӣ. Агар нахоҳед хостгорӣ накунед, худам мегирам. Гирифта наметонӣ. Мегирам. Гирифта наметонӣ. Чӣ хел мегирӣ? Мо духтари тура хостгорӣ намекунем. Агар нахоҳед хостгорӣ накунед, ман худам бо дастони худам фарзандонамро хонадор мекунам. Ташаккур, занак зур мекунӣ. Хонадор мекунем. Саъдӣ, ин занак чӣ гуфтесай? Ба фикрам туй мега, Осия? Занакҷон, ту ҷиддӣ ҳастӣ? Иҷозат медиҳӣ ки санам бо ҳиҷрӣ хонадор шавад? Бале, иҷозат медиҳам. Гарчанде дилам ба ҷанговар мекашаду, вале чӣ кор кунем? Орзу нею насибатро мекунӣ. Яъне танҳо ба хотири ин занро мағлуб кардан иҷозат медиҳам ки хонадор шавад. Иҷозат бидеҳ, занакҷон. Офарин, ҳамхизмат. Кани дасти модаратро бибӯс, бинам. Як сония, модарҷон. Очаҷон, як тарафист. Биё, биё, бӯса кун, писарам. Баъди ҳиҷрӣ ман мачак мекунам. Бисёр мақбулам шуди, хола. Падарҷон, дастона надиҳед. Офарин. Ана ин хел дӯстдоштаҳоро ҷудо накунед, бародарон. Якҷоя шаванд. Ҳиҷрӣ, ахир духтарро ба даст овард. Ай, чак. Ранги ҳамин хонум Чаман як зан медоштем, зур мешид. Ту гап назан, аз шуд, тамом. Мана сар диҳед. Тамом шуд. Ором, ором. Нафароне ки ба хостгорӣ омадан мехоҳанд, номашонро нависанд. Саъдӣ, инҷа чӣ гап шид? Ана, бачамон ай даст додем, Осия. Қодир, гӯш кун, ба сарам чӣ омад. Мегӯям пагоҳ номзадӣ кунем, баъдан тӯйро мекунем. Мекунем, занакҷон. Вале ин ду нафарро даъват намекунем. Саъдӣ, шунидӣ? Ин зан чӣ мега? Мега ки тӯйда даъватмон намекуна. Ин хелам мешава. Дар тӯи бачаи худмон чӣ хел моро даъват намекунанд? Қодир, охир ба сарам як чиз дигар омад. Агар насиб карда бошаду мо ягон рӯз наберадор шавем, Наберамонро ба онҳо нишон намедиҳем, нишон намедиҳем. Нишон намедиҳем, занак. Ай зан девона шудааст, дидӣ? Наберамонам нишон намедодааст, Саъдӣ. Шумо чӣ гуфтестен? Чел набераи худмонам мода нишон наметед? Нишон намедиҳем, чӣ мегӯӣ? Нишон намедиҳем. Ба хостгорӣ наомадед, боз набера мехоҳед. Нишон намедиҳем. Шуд, тамом. Духтарта хостгорӣ мекунем. Не ки дар ҳаминҷа хостгорӣ мекунем, дар дигар ҷо не, фаҳмидӣ? Ба амри Худо ва қавли пайғамбар духтарта барои бачам хостгорӣ мекунем. Ман намедиҳам. Хайр гирифта ба. Намебаремаш. Майлаш мебаремаш. Ай, духтарамро ба ин бача додам. Як курси дигар. Кори шудаги шуд. Додем акнун. Ҷанговар, алвидо ҷанговар. Ана акнун ҳиҷрӣ бо Санам хонадор мешавад. Ман бошам Сайрами девонаро мегирам. Худоё, ба ту шукри зиёд мекунам. Кани биёед, омодагии номзадиро бинед. Ҳама аз паси кор, зуд бошед. Модарҷон, ту парво макун, ман ҳозир омодагии номзадиро мебинам. Даъватномаҳоро чоп мекунам. Хеле хуб мешавад. Рафиқон, гӯш кунед, рафиқон. Мо аз Сайрами девона фаромӯш кардем. Ба худоя ки аз даҳони ягон тииту ногаҳон ин гапро шунавад, омада инҷо ҳамамонро мепаронад. Оғои Саъдӣ, ака Сайрами девона дар чӣ меге? Тамом, тамом, сардорам, шумо парво накунед, мо ҳал мекунем. Не, омодагиро дидем аллакай. Тамом, раҳмат. Тамом, мудир осорҳои антиқаро ҳал кардааст. Коллексияи махфӣ ангуштаринҳои давраҳои усмониён будааст. 2 соат пас дар хонаи мо мешавад. Ман онҳоро мегирам. Тулино гуфтам ки аз ми девонаи гиру ба ягон тарабхона рафта хӯроки шом бихӯр. Духтарҳо ҳамин ҷо меистанд. Дар хона танҳо ҳастем. Фаҳмидӣ? Хуб, беҳтарин шуд. Ман як рафта бо ҳамсарам таҷриба гузаронем. Дам табиги бадбахт. Боз баъдан нагӯяд ки чаро мардакҷон аз ман напурсида хеста рафтӣ. Бара гумшам род. Зайнаб, қошуқчаҳоро надидӣ, наёфта истодам. Зери он мизро як бубин. Салом. Занакҷон, хаста набошӣ. Ман як коре дорам, баъдан ба хона меравам. Гуфтам хабардор кунам. Ман ба ту нагуфта будам ки маро дигар занакҷон нагӯ, ҳа? Шумо занҳоро фаҳмидан дар ҳақиқат мушкил будааст. Гӯем ҳам бало ҳастем, нагӯем ҳам дар балоем. Майлаш хайр, ман рафтам. А вай, зуд меоям. Намегузорам ки маро ёд кунӣ. Рав, гум шав, гум шав. Занакҷон гуфт, шумо кай хонадор шудед, Зайнабҷон? Чӣ хел хонадорӣ, Мелис? Ту хуб ҳастӣ? Вале ӯ занакҷон гуфт, хабар диҳам гуфт. Ман бо ӯ бори дигар хонадорӣ сохта кардам. Бори дигар? Бе ин ҳам ба ин одат кардаем мо. Ту пештар ҳам хонадорӣ сохта карда будӣ? Ин одам сарамро гаран кард охир. Туро занакҷон гуфт. Ҳозир ҳамаашро ба ту мефаҳмонам. Мелисҷон, полисҳо амалиёти махфӣ анҷом дода мехоҳанд. Мудири амният аз ман хост ки нақши ҳамсари ин одами бешармро бозӣ кунам. Чӣ? Мурод, дар охир падару модарам барои хонадорӣ розӣ шуданд. Дар ҳақиқат? Оҳ, бародари мане, муборак шавад. Зайнабҷон, хонадор мешавем. Ҷонам, бисёр хурсанд шудам. Муборак шавад, Санам. Ташаккури зиёд. Хайр, номзадӣ кай ҳаст? Пагоҳ ҳамаатонро ба номзадиамон даъват мекунем. Зайнаб, фаромӯш накун, духтарҳоро ҳам таклиф кун, ҳатман биёянд. Албатта ки мегӯям. Ин қадар зуд шуд, ҳа? 2 сол шуд мунтазирем, дер шуда истодаасте. Ту ҳам рост мегӯӣ, Ҳиҷрӣ. Кори хайрро бояд зуд анҷом диҳӣ. Мо ҳозир барои омода кардани даъватномаҳо меравем, баъдан вомехӯрем. То боздид, ҷонам. Хайр, хайр, то рӯз боздид. Ба хайр. Рафтем, ҷонам. Оҳ, ҷанго. Ҳиҷрӣ, ниҳоят ба орзуят расидӣ. Ба мо ҳам насиб кунад, занакҷон. Мебусамад, барори кор. Эй, Аблаҳе ки маро зад ҳамин аст. Устод, чашмтак ҷуроша файрод кардай ку? Кӣ ҳастин? Ба ёд надорӣ устод? Ҳамин саҳар ҳамин одама зада будӣ ку? Ман ин одамро чаро задам? Устод, ба ёд надорӣ? Хайр, зада бошем дуруст кардаем. Боз мезанемаш. Устод, ин дафъа ҷурои зурша оварда. Ё одамои хатарноканд устод, наздик нашав. Хомӯш бошед. Гирехтем бачаҳо. Шумо чӣ хел бачаҳои тарсончак будаед? Ман чӣ хел устоди шумо будаям? Инҳо он қадар ҳунар надоранд. Онҳоро куҷо шуданд онҳо? Хайр, ҳамаи устухонҳои ӯро шиканед. Камол, чизе шавад шудан гирад. Хуб, вале ман ба Зубайд чӣ мегӯям? Ё Худоё, тавба! Боз бармегардам, боз меоям. Гурехтем, гурехтем бачаҳо, гурехтем. Боз биё, боз биё. Хуб шуд, хеле вақт ҷанг накарда будам. Ту чаро ба кори ман дахолат мекунӣ, а? Як дақиқа, ту кӣ ҳастӣ? Оҳо, Камол, сари ту дар ҷояш нест ку. Ман комиссар Мурод, ҳамкори акат Зубайд. Хайр, комиссар, ту ҷинояткорҳоро дастгир кун. Дигар ба кори ман дахолат накун. Бе ин ҳам ман инҳоро мезадам. Мезадӣ, мезадӣ. Намебинӣ магар? Ҳар кадомаш устоди ҳар стили варзиш буд. Чӣ кор мекунам стили онҳоро? Агар дар онҳо варзиши шарқ бошад, дар мо шапоти обдор аст. Хайр, то боздид. Охир ба ту чӣ? Мон ба ӯ чизе шавад шудан гирад. Аблаҳ. Бунафша, ҳамун Сайрами девона дар куҷо боша? Сайрам дар куҷоай? Дар ошхона аст. Чӣ шудааст? Чиҳое ки нашид охи? Мо ҳиҷрира сананда додем. Чӣ? Оғои Саъдӣ, ту чӣ гуфта истодай? Мо ҳиҷрира ба Санам надодем. Санама барои ҳиҷрӣ гирифтем. Чӣ? Дод назан, Сайрам мешнава. Як дақиқа, Санамро аз оилааш хостгорӣ кардед? Пага номзадӣ доранд, фотиҳашон мекунем. Номзадӣ? Духтарам дод назан, охи Сайрам девона мешавад. Як дақиқа, охир модар, акаам ба орзуяш расид. Ҳамин хел не модар, ин бисёр кори хуб аст. Духтарҷоне, ягон кас нафаҳма. То як муддат Сайрамда нагӯ. То як муддати чӣ? Баъд духтарам оҳиста оҳиста уда мегем. Чӣ хел як муддат? Бе ин ҳам пагоҳ номзадӣ будааст ку? Сарпар ба гарант кардӣ, то ту мефаҳмӣ ки ман девона Хел мешавам. нагуфтам. Бале. Шумо дар куҷо мегардед? Карам шӯрбо омода кардам. Сайрам ҷон, шӯрбои тура бегоҳӣ мехӯрем ҷонум, а? Ҳозир масҷид мерам. Бале, масҷид. Ман ҳам имрӯз рафтан мехостам, вале каме нороҳат ҳастам. Каме истироҳат мекунам. О, ҷияни ма касал шудааст ку. Ту рафта хоб ку, истироҳат ку. Имрӯз ҳеҷ куҷо набро, фаҳмидӣ? Чӣ хел як рӯз холаҷон? Як соат хоб мекунам, мехезам охир. Сайрам духтарҷоне, ин ҳафта соф кӯча набро. Вой ма накунед. Вой, духтарам ранг руд сабз зард шидай. Ким чӣ хел беҳол метовӣ? Ту бояд истироҳат кунӣ, хоб кунӣ. Бира дам бигӣ. Бира духтарам, бира. Бинаша духтарам, биё масҷид бирем ки дер мемонем. Биё оғои Саъдӣ, ту духтарам Дар хоб кун. наздик дар аст ба фикрам. Ту хоб кун, майлаш? Рафтем. Инҳо аз ман чизеро пинҳон мекунанд. Хайр, ба наздикӣ маълум мешавад. Ба номи Худованди бахшанда ва меҳрубон. Муҳтарам ҷамоат, муҳаббат ба паёмбар аз рӯи имондорӣ аст. Муҳаббат ба оила ҳам аз рӯи имондорӣ мешавад. Имрӯз дар бораи одаме ки бо муҳаббати модараш ва паёмбар маъруф аст суҳбат хоҳем кард. Номи он кас ҳазрати Вайси Қаранӣ. Вайси Қаранӣ дар Яман ба дунё омад. Дар 4-солагиаш падараш мурд. Ҳазрати Вайс бузург шуд ва ба якто будани Худованд имон дошт ва бо ин ақида зиндагонӣ мекард. Бутҳоро саҷда намекард. Мардум ӯро намефаҳмиданд ва ҳамеша масхарааш мекарданд. Ӯро танҳо як нафар мефаҳмид, ӯ ҳам бошад модараш. Ҳазрати Вайс инсони мубораке буд. Ҳамеша дар хизмати модараш буд ва барои пешбурди зиндагӣ ҷои кор меҷуст. Дар охир тасмим гирифт, ки барои аз таъна ва масхараи бутпарастон дур будан ва бо Худованди яктое, ки ба ӯ имон дошт, дар танҳоӣ мондан роҳи чӯпониро пеша кунад. Ҳамин хел дар кӯҳу пушта бекасу танҳо бо Худованди худ танҳо мемонд ва ҳамеша дар бораи ягонагии Худо ва роҳи ҳақ фикр мекард. Вайси Қаранӣ дар кӯҳҳои танҳо ба Худованд паноҳ бурда, уфуқи ақлияшро васеъ кард ва мисли ҳар як пайғамбар дар тафаккур фурӯ мерафт ва мунтазири як муждаи некӯе буд. Ва дере нагузашта ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалламро хабари зуҳураш расид, ки мардумро ба дини ҳақ даъват мекунад. Ҳазрати Вайси Қаранӣ ин хабарро шунида, ҳеҷ кас ӯро ба дини ислом даъват нокарда, исломро ҳамон замон пазируфт ва аз ҷумлаи муъминон шуд. Ба модараш бошад калимаи тавҳидро Вайс худаш омӯзонид ва модараш ҳам мусалмон шуд. Вайси Қаранӣ баъд аз мусалмон шуданаш мувофиқи дини ислом зиндагӣ мекард. Дилаш пур аз муҳаббати Худо ва пайғамбар буд ва ягона орзуяш дидани пайғамбари Худо буд. Бо ин орзуяш саргардон мегашт. Вале модараш он замон пир шуда буд, чашмонаш намедид ва пойҳояш кор намекард. Вайси Қаранӣ дасту пой ба чашми модараш шуда буд. Ӯро мехӯронд, мепӯшонд, шуста покиза мекард, яке гуфтаашро ду намекард. Кӯдак бар ин нигоҳаш мекард. Вайси Қаранӣ модарашро танҳо гузошта ба дидани Расули Худо рафта наметавонист, вале дилаш дар орзуи дидани пайғамбари Худо бирён гашта буд. Рӯзе расид, ки дар орзуи дидани пайғамбари Худо тоқати ҳазрати Вайс тоқ шуд. Аз модараш иҷозат хост то ба Мадина равад. Орзуяш танҳо як бор дидани пайғамбари Худо буд. Вале модари пираш ба ин сафар розӣ набуд, чунки ғайр аз ҳазрати Вайси Қаранӣ дигар касе надошт. Модараш бечоравор ба Вайс гуфт: агар хоҳӣ рав, аммо маро ба кӣ амонат мегузорӣ? Ҳазрати Вайси Қаранӣ орзуи як маротиба дидани пайғамбари Худоро низ дар дилаш гӯронд. Ба модари пир ва муҳтоҷаш чизе гуфта натавонист, вале орзуи дидор ӯро ҳамеша ранҷ медод ва гиря мекард. Худо ва расулашро ҳамеша ёд мекард. Муҳтарам ҷамоат, муҳаббати Вайс нисбати пайғамбарамон ба дараҷае расида буд, ки ҷаноби пайғамбарамон баъзан рӯяшро ба тарафи Яман мекарду мегуфт: аз тарафи Яман шамоли раҳмат ба машома мерасад. Ҳазрати Вайси Қаранӣ ҳоло ба Мадина нарафта буд, аммо ҷаноби пайғамбар аз будани ӯ хабардор буд. Як рӯз дили Вайси Қаранӣ барои дидани Расули Худо он қадар сӯхт, ки дигар тоқат накард ва дар назди модари пираш ба зону заду гуфт: модарҷон, дигар тоқате дар ман намонд. Илтимос барои дидани пайғамбар ба ман иҷозат бидеҳ, модарҷон. Модари Вайс, ки бисёр нотавон шуда буд, бо садои хаста ба ӯ гуфт: писарам, ин модари пиратро ба кӣ гузошта меравӣ? Вайси Қаранӣ гуфт: пайғамбарро дида зуд меоям, вақти зиёд намеистам. Модари Вайси Қаранӣ бо ғамгинӣ ханда карда гуфт: писарам, дар он роҳи гармо бехӯрок чӣ хел мусофират мекунӣ? Ишқи пайғамбар ақли туро аз сарат гирифтааст. Аз ин ҷо ба Мадина чанд ҳафтаина роҳ аст. Не уштуре дорӣ, не аспе дорӣ, ки савораш шавӣ. Вайси Қаранӣ бо дили пур ҷавоб дод: модар, кофист, ки ту иҷозат бидиҳӣ барои як бор дидани пайғамбарамон ба ҳама мушкилӣ тоқат мекунам. Модари Вайси Қаранӣ бо як бечорагӣ ва ночорӣ гуфт: хуб писарам, бирав, аммо як шарте дорам. Вақте ки ба Мадина расидӣ, рост ба хонаи пайғамбар меравӣ, дарашро мекӯбӣ. Агар ҷаноби пайғамбарамон дар хона набошад, мунтазир нашуда ҳамон замон бармегардӣ. Вайс бо хушҳолӣ дасти модарашро бусида ва гуфт: розиям, модарҷон. Ҳазрати Вайс омодагиашро дид ва ба роҳ баромад. Рӯзҳо, ҳафтаҳо дар биёбон роҳ мерафт. Хасташавиро намедонист. Як лаҳза ҳам истироҳат накарда ба роҳаш идома медод. Ишқи пайғамбари Худо ба дилаш он қадар таъсир карда буд, ки гурусна монд, беоб монд, биёбонҳои тафсон буданд, аммо ҳеҷ яке аз ин монеи роҳаш нашуд ва роҳашро давом дод. Ҳарчи зудтар Расули Худоро дидан мехост. Орзуи дидорбинӣ бо Расули Худо ҳамеша дилашро ханҷар мезад ва ярадор менамуд. Дар ниҳоят рӯзе ба шаҳри Мадина расид. Хонаи паёмбарро пурсида пурсида пайдо кард. Дарро бо ҳаяҷон кӯбид. Бисёр шод буд, ки ҳозир паёмбарро мебинад. Аммо паёмбари Худо он замон дар хона набуд, ба куҷое сафар карда буд. Ба Вайси Қаранӣ гуфтанд, агар паёмбарро дидан хоҳӣ, бояд то фардо мунтазир шавӣ. Аммо ҳазрати Вайси Қаранӣ амонатдор буд. Ваъдае ки ба модараш дода буд нашикаст. Ба модараш ваъда дода буд, ки агар паёмбарро дар Мадина наёбам, ҳамон замон ба хона бармегардам. Ва ночор ҳазрати Вайс ба хонааш баргашт. Солҳо ва моҳҳо паси сар шуд. Вайс ҳамоно орзу мекард, ки дидори Расули Худоро бубинад. Аммо рӯзе ба Вайси Қаранӣ овозаи аз ин дунё гузаштани паёмбари Худо расид. Вайси Қаранӣ аз гирияи бисёр аз ҳуш рафт. Баъди вафоти паёмбари Худо ду саҳобаи паёмбар Вайси Қараниро ҷустуҷӯ намуданд ва ӯро пайдо карданд. Он замон ӯ дар кӯҳ машғули шутурчаронӣ буд. Бо ӯ вохӯрданд ва ҷомаи паёмбари Худоро ба ӯ доданд ва гуфтанд, ки паёмбари Худо васият карда буд, ки ҷомаашро ба ту бидиҳем. Ҳазрати Вайс бо садои нолону ларзон гуфт: ман як бандаи оҷиз ва гунаҳгор ҳастам. Шояд Вайсе, ки шумо мекобед, каси дигар бошад. Фармуданд: не, ту ҳастӣ, зеро ки ҷаноби пайғамбар ҳамаи нишонаҳои туро ба мо гуфта буд ва ту ба пуррагӣ мувофиқ ҳастӣ. Вайси Қаранӣ ҷомаи муборакро ба ҳасрат бӯй кашид ва ҳамон замон аз ҳуш рафт. Муҳаббат ба паёмбари Худо яке аз пояҳои дин аст, бародарон. Агар мо паёмбари Худоро аз ҷонамон дида бисёртар дӯст надорем, пас мусалмонии мо комил нест. Муҳаббат ба Расули Худоро аз Вайси Қаранӣ биомӯзед. Вайси Қаранӣ баъдан ба лашкари Алӣ ибни Абу Толиб пайваст ва бар зидди Муовия ибни Абу Суфиён ҷангида ба шаҳодат расид. Он ҷанг бо номи ҷанги Сифин маъруф аст. Вайси Қаранӣ то охири умраш аз гуфтаи Худо ва паёмбараш ҳаргиз дур нашуд ва бандаи мубораке буд. Худованди таоло моро мисли Вайси Қаранӣ соҳиби имони комил ва Расули Акрамро шафоаташро насибамон кунад, иншоаллоҳ. Омин. Ҳиҷрӣ, ман ҳамаи ин даъватномаҳоро ба ҳама мардуми маҳалламон тақсим мекунам. Тамом, чӣ хеле ки хоҳӣ, вале ба Сайрами девона кордор нашавӣ, силоҳ дорад, боз напаронад туро. Сафсата нагӯй, Ҳиҷрӣ, ман чӣ кор дорам ба вай зан? Тамом, ин хел бошад. Ман инҳоро ба маҳаллаи поён тақсим кунам, бегоҳ во мехӯрем ҷон. Хайр. Аввал ин даъватномаро ба Сайрами девона медиҳам. Боже, қачи ту ягон сурат надорам, бия селфи кунем. Ягон мушкиле ба Инстаграм додем партием. О, ана асала ки ман омадам. Хеле ҷон. Созӣ? Хубам, ту чӣ ҳастӣ, ишқам? Хайр бигӯ, Сами ҷон, чаро маро саросима даъват кардӣ? Чаро мешуд аз ҷонам? Охир ба ту ваъда дода будам, ки ҳадя мекунам. Чӣ ҳадяш мекунӣ? Ман ҳеҷ хабар надорам ку. Бадбахт коре мекунӣ, ки арӯси ман ҳама хафа мешавад. Албатта ки ман мисли Шавкат нестам, масрафҳоямро диққат мекунам. Расо як сола маошамро ҷамъ карда барои ту. Барои ту ангуштарӣ харидам. Ай, ташаккури зиёд, ҷонам, бисёр зебидааст. Бисёр зебидааст, ҷонам. Бале, бисёр ангуштарини зебо. Ангуштарини ман дар куҷо аст, Шавкатҷон? Ҳозир Шавкат дар вазъияти ногувор рафтид. Биё, аз инҷо меравем. Мо меравем. То бозӣ, ҷура. Ман мерам хаттон. Кани ту инҷо биё. Ба ту гуфтам, ангуштарини ман дар куҷо аст, Шавкат? Ишқам, ман хеле чизои бижутерияро дӯст намедорам. Насиб ягон ангуштарини тиллот мегирам, ҷон. Агар барои он хоҳари содаи ман ангуштарин харанд, ту аз он ангуштарине, ки Сами харидааст, 100 баробар қиматтарашро мехарӣ. 100 баробар? Вагарна дигар чеҳрамро намебинӣ. Фаҳмидӣ? Ман ин хел ангуштарини қимат якҷо мехарам охи. Сами бешараф. Э Сами, чанд сом гирифтӣ ҳамун чалара? Шукр ки ба ин рӯзҳо расидам, ё Раббам. Рӯз ба хайр. Холаи Марьям номзадӣ дорам, биёед. Ташаккур. Холаи Мавҷигул, шумо ҳам оед. Агар наоед зиқ мешавам, а? Майлаш. Амаки Мустафо, гиред. Номзадӣ дорам, оед. Муборак шавад. Майли амаки? То боздид. Фаҳмидӣ? Майлаш ака, фаҳмидам. Ин кӯмаки туро чӣ хел бармегардонам, комиссар Мурод? Баъдан бармегардонӣ, ҷанговар. Чӣ хеле набошад, зуд зуд вомехӯрем. Кӣ будани маро медониста бошад? Ҷанговар, чӣ кор кардӣ? Чӣ хел ҳастӣ? Бисёр хандаовар ҳастӣ, Ҳиҷрӣ. Шӯхӣ кардам, бародар. Дигар ин корро накун. Майлаш ака. Агар донад чаро ба ман ёрӣ медиҳад? Дигар такрор намекунам. Фаҳмидӣ? Ягона сабаб одами хуб будани ҷанговар шуда наметавонад. Хайр, майлаш, рӯз ба хайр. Рӯз ба хайр, комиссар. Акаҷоно, ман нафаҳмидум охир. Агар Сайрами девона ҳамин вазъиятро фаҳмад, оқибати чӣ мешавад? Чӣ мешавад? Кафанҳоямонро омода мекунем. Яъне кафани холӣ, а? Бузургон мегӯянд ки номша бигира, гӯша бикаш. Ина ман номша гирифтам, ака шумо гӯша бикашед. Он омад, худо. Санам ҳам омад. Хуб ки омадед. Бигир. Инаш боз чӣ? Даъватномаи номзадиамон. Охир ту ҳам дигар аз маҳаллаи мо ҳисоб мешавӣ. Даъват мекунамат. Ту чӣ гуфта истодаӣ? Бихон, Ширинам, бихон. Битема дароз кун. Дар номзадии писарамон Ҳиҷрӣ ва духтарамон Санам агар ташрифи худро оред, барои мо хушбахтӣ меоред. Нури дида, тоҷи сар. Ин чи аст бозам? Намефаҳмӣ магар, Ширинам? Ҳиҷрӣ бо ман хонадор мешавад, бо ту не. Маймун Санам, ту ақлатро хӯрдаӣ? Дар ҷое ки ман бошам, Ҳиҷрӣ бо ту хонадор намешавад. Ҳиҷриро Худованд ба ман навиштааст. Инро тамоми маҳалла бояд донад. Ту пашшаи хира, аз байн гум шав, вагарна зери пой мемонӣ, қишлоқӣ. Сайрама чӣ гуфт? Ишқи Ҳиҷрӣ ва Сайрами девона афсонавӣ аст. Аниқтар гӯям, намунавӣ аст. Агар моро нафаҳмида бошӣ, соли навӣ аст. Ана ин даъватномаи номзадии мо аст. Бигир, Сайрам девона, инро махфӣ нигоҳ дор. Вақте ки мо ҳамаамон дар номзадӣ мерақсем, ту бошӣ зор зор гиря кун. Бо қаҳқаҳ хандиданат маро натарсон. Аз гуфтаҳоят нашудам ҳайрон. Ин рӯз хандидан навбати туст, фардо Сайрамро мебинӣ чеҳрахандон. Дирӯз аз ҷиргатол омадиву чӣ хел дар ду рӯз ҳиҷриямро дӯст доштаӣ. Вақте ман торти тӯямро мехӯрам, ту лабонатро мелесӣ. Гул дар болои Мерседес, Сайрам ва Ҳиҷрӣ ба гапаш нест. Ту аз ҳамон картошка тозакунӣ намону ба харшину ба ҷиргатол рав. Макун бо Сайрам бозӣ, ки худатро шарманда созӣ. Аз девона метарсидам, ба дунё намеомадам. Аз тир метарсидам, муаззинро дӯст намедоштам. Гӯш кун, маймун Санами Туркия. Хуштомани ман мешавад холаи Осия. Эй девонаи хунукрӯ, бо ман машав рӯбарӯ. Аз ман ба ту тавсия, гум шав, бирав Россия. Дар тӯи ману Ҳиҷрӣ боз набинамад, Сайрам. Чунон лату кӯбат мекунам, ки мекунӣ варам. Номи очат чаман аст, Ҳиҷрӣ бошад аз ман аст. Лола рӯяд дар чаман, иншолло Ҳиҷрӣ мешавад аз ман. Такрор ҳам шавад, боз мегӯям. Номи очат чаман аст, Ҳиҷрӣ аз ман буду бо ман буду аз ман аст. Такрорам шавад, гул дар болои Мерседес, Ҳиҷрӣ ҳаргиз аз ту нест. Гум шав, бирав ҷиргатол, гаштан бигир бемалол. Агар золим силоҳ дошта бошад, дӯст дошта танҳо Худо дорад. Ту девона, ин даъватномаро бигиру пагоҳ ба номзадиамон биё. Офарин! Бас кунед! Яздаҷон, инро омада бинед. Бале, ҳар дуи шумо. Охир шумо инро чӣ хел бо ман кардед, а? Ҳиҷриро чӣ хел бо ин маймун санам тӯй мекунед? Духтарам, моро ҷоду карданд. Рост мега. Ман ҳолиям зери таъсири ҷодуям. Зари қачи ҷоду карданд. Агар он номзадиро вайрон накунам, номам Сайрам набошад. Боз шумо ба он номзадӣ наравед, а? Рӯз ба хайр. Оҳ, салом, ҷаноби Мурод. Салом, хонум Олам. Дар назди дузанда каме коре доштам, онро ҳал кардам. Нағз кардед. Ба шумо занг заданӣ будам. Маъзарат мехоҳам, имрӯз вохӯриятонро вайрон кардам, шуморо дар ҳолати ногувор гузоштам. Аслан шумо маро бубахшед. Дар назди шумо айб шуд. Ин хел мешавад, магар ман бо хушҳолии зиёд ёрдамчии шумо мешавам? Не, не, астағфируллоҳ, ман он вақт маҷбур шудам ки чунин гӯям. Такроран бахшиш мепурсам. Инҷо маҳаллаи хонаи ҷаноби Маҷид будааст. Вале бояд аввал аз ягон кас пурсем ки ҷаноби Мурод Маҷид чӣ хел одам бошад. Бале, мардакҷон, аз ҳама муҳимаш бинем ки ба ҳамсараш содиқ аст, инро бояд бинем. Он ҷаноби Мурод Маҷид нест магар? Худи худаш дар бараш буда ёрдамчиаш аст. Бисёр нозук ҳастед, вале ман медонам ки бояд коре кунам ки худамро бубахшам. Барои ҳамин ба хонаи ман биёед, барои шумо як қаҳва кунам. Ҳам роҳат мекунед, ҳам дили ман ором мешавад. Охир намехоҳам ин таклифи зебоятонро рад кунам. Ин хел бошад, меравем. Хуб, биёед меравем. Ба фикри ман аз пасашон бояд таъқиб кунем. Ба фикри ман ҳам. Рафтем. Худоё. Охир хонум Олам, ман баъдан биёям, чунки як кори муҳиме дорам. Нав ба ёдам омад. Вале қавл додед охир. Яъне ҷаноби Мурод, шумо барои худатон 5 дақиқа ҷудо намекунед? Хуб, ин хел бошад. Марди бешарм ба зани зебояш хиёнат мекардааст. Боз бо ёрдамчиаш. Ба шумо кӯмак кунам? Боз мо ба ин хиёнаткор ангуштари маликаи Византиро додани будем, абла. Барои моро фиреб доданаш ӯ бояд ҷазо бинад. Боварам намеояд. Охир боз Мурод ба хонаи Олам даромад. Яъне баъд аз ин қадар гапҳои зиёд ҳайф бар онҳо. Марҳамат. Ташаккури зиёд. Саломат бошед. Қаҳва бисёр бо лаззат шудааст. Дастатон дардро набинад. Нӯши ҷон. Ташаккур. Эй вой, ҳуҷум карданд. Ба худо ҳуҷум карданд. Чӣ? Вай одам боз ба хонаи Олам даромад? Бале. Зайнаб, ба мо чия? Чӣ хел ба мо чӣ, Зубайр? Яъне онҳо хатари амалиётро зиёд мекунанд. Яке агар он дӯстҳо онҳоро якҷоя бинанд чӣ? Э, аз куҷо мебинанд? Аз барои худо, Зайнаб. Сулҳия, сумка ва либоси маро аз он ҷо биёр. Ҳозир. Зайнаб, худта ба даст бигир, ҷун. Адабашонро нишон медиҳам. Бидеҳ. Ё рӯтон сиёҳ хабаркашои бадбахт. Айда китобхона намешавад. Занако лави оби хабаркаш. Тавба. Охир мо чӣ гуноҳ дорем? Ман намефаҳмам. Онҳо шарманда шуданд ба худо. Рафтеме. Кани як сист? Маркази омӯзишии Кабир Скул барои хоҳишмандон ҷиҳати омӯзиши забонҳои бонуфузи хориҷӣ аз ҷумла англисӣ, русӣ, хитоӣ, кореоӣ, олмонӣ ва туркиро ба роҳ мондааст. Илова бар ин, дар ин марказ курсҳои омӯзиши барномаҳои компютерӣ ва муҳосибӣ бо барномаи 1С низ таълим дода мешавад. Инчунин ба довталабон курсҳои махсуси тайёрӣ барои аз худ кардани саволномаҳои тестӣ ҷиҳати дохил шудан ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, коллеҷу омӯзишгоҳҳои ҷумҳурӣ ва хориҷи кишвар фароҳам оварда шудааст. Омӯзиши фанҳои дақиқ аз қабили физика, алгебра, биология ва амсоли ин дар марказ бо ҷалби омӯзгорони ботаҷриба ва дорои тахассуси баланди касбӣ сурат мегирад. Синфхонаҳо бо муосиртарин аёниятҳои таълимӣ муҷаҳҳаз мебошад. Маврид ба таъкид аст, ки дар марказ курсҳои томактабӣ низ пешбинӣ шуда, ба онҳо мураббиёҳои соҳибтахассус тарбия медиҳанд. Шармандаҳо, шумо чӣ кор мекунед, а? Ту шарм намедорӣ? Ҳам хиёнат ба ҳамсарат мекунӣ, боз ангуштарини маликаи византиро мехоҳӣ, а? Хонум Суман, ҷаноби Рафӣ, дар ҳақиқат нофаҳмии калоне шудааст. Ман ба занам хиёнат намекунам, ро бисёр дӯст медорам. Ҷаноби Мурод, шумо зан доред? Олам, ҳозир вазъият бисёр ногувор аст. Ман ба ту баъдан ҳамашро нақл мекунам. Фаҳмидӣ? Номи ман Маҷид аст. Маҷид. Инро бибин, ба зане ки хиёнаташ кардааст дурӯғ мегӯяд. Вай духтар намедонад, ки ҷаноби Маҷид оиладор аст. Кӣ медонад, ки чӣ хел ин духтари бечораро бо кадом найранг фиреб додааст, Рафӣ? Охир, хонум Суман, чаро ин хел мекунед шумо? Ман ба занам хиёнат накардам? Хомӯш, дурӯғгӯи ифлос. Ин духтар кӣ аст? Хонум Олам, ёрдамчиям. Зайнаб, ту чӣ инҳо инҷо чӣ кор мекунанд, а? Зайнаб, амалиёт маҳв шуд. Аҳ, хонум Зайнаб, шавҳаратон ба шумо хиёнат мекардааст. Бо анами зан ёрдамчиаш аст, намедонам. Хонум Суман, шояд надонед, вале дар ҳақиқат дар ин ҷо хатогии калоне шудааст. Шавҳарам Маҷид ба ман асло хиёнат намекунад. Духтарам, кур ҳастӣ? Ин занро намебинӣ магар? Хонум Суман, ин Олам. Ӯ хоҳари ман аст, хонум Суман. Чӣ? Чӣ? Бо қайсангулаш хиёнат мекунад? Туф ба ту! Охир чӣ хел мо ба ин одам бовар кардем? Як лаҳза, як лаҳза, шумо хато фикр карда истодаед. Шавҳарам Маҷид ҳамроҳи хоҳарам Олам як мушкилоти оилавиро муҳокима мекарданд. Кадом мушкилоти оилавӣ? Чаро ба ин одам нигоҳ доред, хонум Зайнаб? Бале, дар ҳақиқат. Лекин ин одам ки аст? Шинос мекунам. Ҷаноби Зубайд шавҳари хоҳарам Олам мебошад. Чӣ? Ҷаноби Зубайд ва хоҳарам Олам дар масъалаи зиндагиашон мушкилоте рух додааст. Шавҳарам ва ман барои ҳалли ин масъалаҳо ба ин ҷо омадем. Ҳамин хел. Бисёр шарманда шудам, шарманда шудам, ҷаноби Маҷид, шарманда шудам. Бале, хонум Суман, ҳамин хел аст. Мо ба мушкилоти оилавӣ арҷ мегузорем. Ҳамин хел не, боҷа? Албатта. Ин хел бошад, бегоҳ хонум Олам ва ҷаноби Зубайд ҳам ба хӯрокхӯрӣ ҳатман биёянд. Албатта, чӣ хеле ки шумо мехоҳед. Шуд тамом. Хайр, хайр, бегоҳ дар ғизохӯрӣ мебинем. То боздид. То боздид. То бахайр бошед. Шарманда шудам. Чӣ буд? Оҳ, ба худо халос шудем. Ту инҷо чӣ кор мекунӣ, ҳа? Чаро ба инҷо омадӣ? Охир амалиётро зери хатар гузоштӣ. Э, хонум Олам бибӣ, лутфан маро бубахшед, ки шуморо дар вазъияти ногувор гузоштем. Шумо чиҳо мегӯед, ҷаноби Зубайд? Охир ман ҳеҷ чизро намефаҳмам. Вале ман кай зани шумо шудам, инро ҳеҷ нафаҳмидам. Азизам, ту аз ҷаноби Зубайд дида хубтарашро намеёбӣ. Тамом шуд, кофист, бас аст. Кани ба ман фаҳмонед, ки инҷо чӣ гап аст? Сардор коллексияи ангуштаринҳоро ба қаср равон кардааст. Ман рафта онҳоро ҷобаҷо мекунам. Ту бадтар биё, тамом? Шуд, ҳамкор, то боздид. Ароба! Ин кори кардаат шӯхӣ буд, ҳа? Не бародар, чӣ кор кунам? Дар ҳолати бад ҳастам, ёриам кун, илтимос. Чӣ шуд? Чӣ мехоҳӣ? Ай мо ангуштариное аз шагир. Кадом ангуштарин? Ангуштариное ки Зубайд гуфт, ку ман шунидам, як шаба мара хайр ку, бародар. Дар амалиёт ҳастам, дер мондам, бояд ба қаср равам. Рав ту, кор дорам. Бародар, репа гӯш кун. Самии бадбахти бекалла барои арӯсаш харида чалла. Арӯси ма дида и ҳола 3-4 рӯза дора нола. Бародар, илтимос, як так шаму чаллара мада бидиз, бита як донаша бидиз. Шавкат, ангуштарини усмониёнро медузам, агар девона ҳастӣ. Шавкат, ту худатро бисёр девона кардаӣ. Туро дигар дар ин ҷо набинам. Дафшав. Мара дафшав мега? Бадбахт худаш даф мешава, мерава. Муҳтоҷи ту нестам, калтакеласт. Морам дуздира метонем. Олам биби, узри зиёд ки шуморо дар нисфи шаб озор додем. Агар ҷаноби Мурод хоҳиш намекард, ба ин ҷо намеомадам, ҷаноби Зубайд. Ман найранг руд безорам. Ташаккур, хонум Олам. Ташкилоти амният аз шумо миннатдор мешавад. Ташаккури зиёд, ҷаноби Мурод. Вале кош ман нақши зани шуморо мебозидам. Яъне ба якдигарамон бисёр мувофиқ ҳастем, ба ҳам мезебем. Барои бовар карданашон мегӯям ман. Ами Олам биби рост мега. Ҳамин хел не, Зайнаб? Хайр, чӣ кор мекунем? Модоме ки ин хел шуд, яъне умедворам, ки он дуздҳо зану шавҳари сохта будани шуморо намефаҳманд. Мақсадам ин аст, яъне умед дорам, ҳамин хел не? Иншоалло, иншоалло ки пай намебарад, умед дорам. Умедворам. Ана онҳо ҳам омаданд. Ҷаноби Мурод Маҷид, дар ҳақиқат хонаи хеле зебо доштаед. Ташаккури зиёд, ҷаноби Рафӣ. Ин шаб чӣ қадар зебо ҳастед, хонум Зайнаб. Ташаккури зиёд, хонум Суман. Хонумҷон, шумо чӣ хел ҳастед? Мушкиле ки байни шумову шавҳаратон буд ҳал шуд? Ҳал кардем, ҳал кардем. Ҳамааш хуб аст, ҳамин хел не? Бале, бале, мо 100%-ем. Апаю хоҳар хуб якдигарро мефаҳмед, ҳамин хел не? Байнатон мушкиле нест? Албатта, мо якдигарро бисёр дӯст медорем. Бале, апа маро бисёр сарзаниш мекунад, бениҳоят зиёд. Бовар кунед, ҳеҷ ногуфтанӣ. Дида истодаи, шавҳарҷон, инҷо бо ду оилаи хушбахт хӯру хӯрда истодаем. Чӣ хел оилаи иттифоқ буданд, ҳамин тавр не? Бале, занакҷон. Занакҷон, намакро ба ман дароз кун. Марҳамат, мардакҷон. Ташаккури хеле зиёд. Қаламфури мурчро дароз намекунӣ, занакҷон? Худат бигир, мардакҷон. Зайнабҷон, нонро дароз намекунӣ? Аз занат бихоҳ, Зубайдҷон. Оламҷон, ин қанонам наметӣ? Апаҷон, нонро дароз намекунӣ? Мардакҷон, ин нонро ба боҷа дароз намекунӣ? Албатта ки, занакҷон. Марҳамат. Ташаккури зиёд, мардакҷон. Язнаҷон. Саломат бошед. Марҳамат. Ташаккури зиёд, занакҷон. Хоҳиш мекунам, Язнаҷон. Мардакҷон. Ба ин камтар об намерезӣ, мардакҷон? Албатта, албатта, занакҷон. Ман ҳам об мехоҳам. Албатта, занакҷон. Бадбахт, якташо бигӯ. Вай, бахшиш, боҷа. Чаро истодаӣ, мардакҷон? Зуд бирез. Марҳамат, занакҷон. Ташаккур. Чанд сол шуд ки оила доред, ҷаноби Маҷидҷон? 3. 5. Вай, яъне 5 сол аст ки мешиносем, вале 3 сол аст ки хонадор ҳастем, ҷаноби Рафӣ. Фикри кӯдак карданро доред? Бале. Не. Вай, дар асл ҳозир дар фикраш нестем, вале соли оянда дар нақша дорем. Бале, ҳамин хел аст. Нағз, чӣ хел шинос шудед? Дар донишгоҳ. Вай, мо Дар як мактаб мехондем, вале шинос набудем. Дар донишгоҳ шинос шудем. Ҳам хеле, занакҷон? Аҳ, чӣ хел ҷуфти бо ҳам мувофиқ, ҳамин хел мардакҷон? Бале, занакҷон, бале. Ҷаноби Мурод Маҷидҷон, барои ин хӯроки зебо ба шумо як олам ташаккур. Хоҳиш мекунам, ҷаноб, ташаккури зиёд. Як чизро пурсам, коллексияро мо дида метавонем? Албатта, албатта, бифармоед. Марҳамат, марҳамат. Чӣ қадар зебо! Чӣ хеле зебо! Дар ҳақиқат инҳо асарҳои хеле кам ёфтанд. Бале, мисли он ангуштарини хонуми Бизанс набошад ҳам, ҳар кадомаш пурарзиш аст. Вале агар ангуштарини шуморо ҳам гирем, коллексияи мо комилан пурра мешавад. Албатта, агар розӣ бошем, чаро намешудааст? Албатта, чаро намешудааст? Ҷаноби Мурод, шумо пианино менавозед? Бале, каме менавозам. Э, бадбахт, чӣ дурӯғ мегӯй? Пианино навохта наметонӣ ку? Хомӯш. Барои мо ягон чиз наменавозед? Албатта менавозам. Амалиёта барбод медиҳӣ, ахир, Мурод. Это беақлия. Чӣ кор карда истодаи ту? Охир ту чӣ мефаҳмӣ пианинаро? Ҳозир мефаҳманд, ки дурӯғ гуфтаем. Ин мусиқиро барои ту менавозам, занакҷон. Ҷаноби Мурод Маҷид, хонум Зайнаб, хостем оилаатонро аз наздик шиносем. Хостем бинем ки оилаи мувофиқ ҳастед ё не. Ниҳоят ба хулосае омадем ки ангуштаринро ба шумо мефурӯшем. Пагоҳ дар маконе ки мо мувофиқ мекунем ба шумо онро мефурӯшем. Оҳ, ниҳоят. Вале як шарт дорем, ҷаноби Мурод Маҷид. Шарт? Чӣ хел шарт? Байни шумо ва ҳамсаратон сардӣ ва масофаро ҳис кардем. Не, не, чӣ хел хунукӣ, чӣ хел масофа? Ин хел мешавад магар? Бубинед, бинед, мо бисёр хуб ҳастем. Ҳа, занакҷон? Инҷо ҳамсаратонро бӯса кунед, ангуштаринро ба шумо мефурӯшем. Чӣ? Бале, занатонро бӯса кунед, ҷаноби Мурод Маҷид. Э ҷингиламӯй, шумо айба намедонед, инҷа айба ё хел. Яъне ҷояш нест. Инҳо апам ва язнам ҳастанд. Яъне дар пеши мо айб аст. Пас мо ангуштаринро намефурӯшем. Бадбахт сарма вайрон кард. Боз аму чор тори мӯи сарша мекунам. Шуд, шуд. Тамом, агар хоҳед мебусам, мебусам. Тамом, мебусам. Оҳ, буса кардам. Розӣ шудед? Ин чӣ буд? Ин бӯса аст магар? Лутфан занатонро хуб бӯса кунед, ҷаноби Маҷид. Хонум, ин магар айб нест охир? Шумо ҳам шавҳаратонро бӯса кунед. Чӣ? Ман чаро ҳозир шавҳарамро бӯса мекардам охир? Ин хел бошад, кордор нашавед. Мунтазирем, ҷаноби Мурод Маҷид. Бӯса кунед. Шуд. Тамом, мебусам. Занакҷон, лутфан аз ҷоят хез. Мурод, лаву танарасу ки мепарорам. Ман дар амалиётатон туф кардам. Полис! Хайҷат кумшид, ҷингиламӯй. Ку берун барои қамачакат кунам? Пеш бидаро. Чӣ кор мекунӣ, боҷа? Хам кун! Зинокори бадбахт. Вале ман ба ту нишон медиҳам. Раҳоям кунед. Чӣ кор кардӣ ту, ҳамкор? Ангуштаринро нагирифтем. Инҳо магар ҷои ангуштаринро мегӯянд? Чӣ кор мекардам, а? Зайнаба мача мекардем, ман тара нигоҳ мекардам. Ҳамкор, ту чӣ хел одами бадрашк будаи охир? Бахтиёри лав ҳайка бача, ҳайка дулана. Барен дар шӯъбача дасту поша банден, ҳозир меом сарша метарошум, ахмақа. Зубайр, ин мошини полис инҷа чӣ кор мекунад? Охир хонум Тулин, ман ба шумо гуфта будам ки ҳамкоромро даъват мекунам. Омадан, хӯроки шомро хӯрданду рафтанд. Худоё, тавба. Даруни хонаро бисёр галагов кардем, неки. Коллексия. Як, ду, се, чор, панҷ, шаш, ҳафт, нӯ, даҳ. Кадомша бигирам? Ҳамаш хушвой. Пури бад гирифтам, ай вай. Анамиш зурай. Bismillah. Aşağı. Як тарафист. Ман ӯро мепаронам. Исто! Ист! Э, напаронед! Чӣ мегӯӣ? Ман Шавкатум, чӣ мегӯӣ? Мекушам туро. Як куштанӣ бошӣ, бикуш охи, ҷону ман халос шава. Ман ба ту нагуфта будам, ки аз ангуштарини Усмониён дур бош. Бародарам, ту бигӣ пистолет та наход аз сари ман ту силоҳ монӣ? Ақл дорӣ? Як такша гирифтем, мурдӣ охи. Бори дигар маро дар бало гирифтор кунӣ, бо дастони худам туро ба маҳбас мепартоям. Гум шав. Бадбахта гап занӣ шабин, такаббур шудай ту бача. Мепаронам, рав, гум шав. Мепаронам. Гум шав. Оҳ, Шавкат. Ин одам чаро он мусиқиро навохт охир? Оҳ, Зубайд, оҳ, Зубайд. Не. Ба мо дурӯғ нагӯй, Келас. Кӣ будани ҷанговарро медонӣ, вале аз мо пинҳон мекунӣ. Такроран мепурсам, ҷанговар кӣ аст? Инро гуфта наметавонам. Ҷанговарро мехоҳад, ки кӣ буданашро бидонанд. Ба ин бовар кунед. Бе ин ҳам ӯ ба шумо кор намеояд, чунки дӯстдошта дорад. Боварӣ дорӣ, ки намегӯӣ кӣ будани ҷанговарро? Бале. Хуб, агар ба ту Зуҳро Шанлӣ гӯем, чӣ мегӯӣ? Даро задам, вале нашунидӣ. Зайнаб. Дар рахти хоби Зайнаб расми Келас чӣ кор мекунад? Зуҳро ба ин чӣ робитае дорад? Агар ба мо кӣ будани ҷанговарро бигӯӣ, 2 сол аст, ки маълумотеро аз ту пинҳон медоштем, мегӯям ба ту. Чиро гуфтан мехоҳед? Зуҳро Шанлӣ зинда аст. Ин расм дар дасти ту чӣ кор мекунад? Не, дурӯғ мегӯед. намегӯем, Келас. Инро аз ҳама ту хубтар медонӣ. Ин чӣ хел мешавад? Барои оне ки ту вазифаеро, ки мо ба ту додем, хуб иҷро кунӣ, 2 сол зинда будани Зуҳро Шанлиро аз ту махфӣ нигоҳ доштем. Чаро ба ман чунин кардед? Чаро? Келас, агар ба мо кӣ будани ҷанговарро бигӯӣ, ба ту чӣ хел ба Зуҳро Шанли расиданатро мегӯям.